маъмултарин ҷинояте ки аксари мардуми деҳот аз он хавф доранд ин дуздии мол чорво мебошад. Милитсияи ноҳияи Зафаробод дар асоси муроҷиати сокинони ноҳия бо баргузории чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳаракатҳои ба ҷомеъ хавфноки шаҳрванд Касиров Қамариддин Маҳатзамонович соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи шаҳраки Зафарободро ошкор намуд. Тасарруфи 4 сар моли калони шохдор аз ҳудуди заминҳои саҳроӣ усули дуздиҳоест ки дар натиҷаи он 16400 сомонӣ ба соҳибмулкон зарар расонда шудааст. Говори гирифтагӣ ман молбозор Ҷабор Расулов бурда фурӯхтам. Сабаб чӣ буд ки дар ноҳияи Зафаробод нафурӯхтед дар Ҷабор Расулов? Мешиносам. Чанд сар моли калони шохдор буд? 4 сар. дар рафти чорабиниҳои иловагии оперативӣ тафтишотӣ милитсия муайян намуд ки дуздиҳоро гумонбаршуда Касиров дар танҳоӣ содир накарда бо маслиҳати пешакӣ дар якҷоягӣ бо Муродов Шифомурод Ёрмуродович соли таваллудаш 1985 сокини ҷамоати деҳоти равшани ноҳияи Зафаробод анҷом додаанд. дар баробари ин мавқеи гумонбаршуда Муродов боз дар он дида мешавад ки тавассути нақлиёти шахсии боркаш чорвои дуздидашударо ба бозорҳои берун аз ҳудуди Зафаробод интиқол медод ва бо ҳамин тарзу усул ҳаммаслакон бо роҳи ҷиноят маблағи муфт ба даст меоварданд. Дуюм ҳолат чанд миқдор маблағи пули ба даст оварда шумо аз ҳамин говфурӯшӣ? Худо чанд пул расидох? 7100 сомон фурӯхт, 3250 сомон ман гирифтам. моли калони шохдоре ки дар заминҳои саҳроӣ беназорат меистод шабона ҳадафи гумонбарон қарор мегирифт. ҳамаи дуздиҳо дар ҳудуди шаҳраки Ҳомид Алиеви ноҳия содир шуданд. ду сар моли калони шохдор аз заминҳои хоҷагии деҳқонии Каздон ва ду сар аз заминҳои хоҷагии деҳқонии Фазо аз ҷониби гумонбарон Касиров ва Муродов тасарруф ва дар молбозори ноҳияи Ҷаббор Расулов фурӯхта шуданд. арзиши умумии зарари расондашуда 16400 сомониро ташкил медиҳад ки бо мусоидати мақомоти милитсия баъди дастгир шудан гумонбарон зарарро барқарор намуданд. аз рӯи далели мазкур бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. феълан бо бурдани ҳаракатҳои тафтишотию оперативӣ даст доштани гумонбаршавандаҳо дар дигар ҳолатҳои марбут ба дуздии чорво мавриди тафтиш қарор дорад.